Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Opel Caravan соли баромадаш 99 сол, сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6, коробка механик простой. Учёт баровардаги бародаро, оле ҳуҷҷат надора. Нархша чанд гуфте? 27. 27 мега бо савдо мешава. 27 мега бо савдо мешава. Чанд рақамҳои телефон? Ака, номротон чандан? 93 93 902 2002. Занг занед, бо савдо мешава. Opel Vectra 94 сол, сӯзишворӣ бензин, мотор 1.6 ака, мотор 1.6, коробка механик, пробегаш простой, лукаш бародару. И ҳуҷҷатҳошан хегам? Ишам надора ҳуҷҷата? Ҳуҷҷат надора. Нархша чанд ке? 17 та бо савдо мешава. Капота я ҳуй кин ака. Нархша 17,000 мега бо савдо мешава. Рақамҳои телефон чандан? Не, чандан охам рақамҳо? Э, номеро чанда? Акаҷон, номеро телефон чанда? Ида 93 ра монди? О, аби акам гуфтак, намедонам номер. Номеро хата монди? Не, номерои мара мон. Занг мезанам, айпай занам туя. Рақамҳои телефон 919 38 38 80. 919 38 38 80. Занг занед, бо савдо мешава. Opel соли баромадаш 95 сол, сӯзишворӣ газ бензин, 90,000. Мотор 1.6, простой, коробка механик, пробегаш. И ҳуҷҷатҳо чанд хелдан ака? Як сола ҳуҷҷат дора. Ака, Амир Ҳусейн, Амир Амин. Ин нархша чанд ке ака? Биёй дарои ки рави кохи. Ман худи ки суша тез. Нархш чанд ака? 19. 19,000. Савдо мешава? Савдо мешава? 19,000 мега бародаро, савдо мешава. Газаш. Рақамҳои телефон ту чандан ака? 915 915 93 93 93 915 93 99 33. Бародаро, бо савдо мешава. Мерседес соли баромадаш 94 сол, сӯзишворӣ дизелни. Коробка чанд? Мотор. Мотор ма 190 ку простой кай. Ман намефаҳмам дизела. Коробка механик. Коробка 5 та кай. 5 та кай, а? 5 та будас. Простой. Люкс кор мена? Люкс кор мена? Хеле созиш мекунӣ. ҳуҷҷатҳо чанд хелганд? Тамом шудаги ҳуҷҷатҳо? Ҳуҷҷатҳош тамом шудагиянд. Чанд ҳазорш гуфтӣ ака? Чанд ҳазорш гуфтӣ? 20 ҳазорш мега, бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон чандан ака? Биё чандан? 918 77 61 66. Занг занед бародаро, бо савдо мешавад. Toyota Camry 2 соли баромадаш 2010 сол, сӯзишвории газ бензин. Моторш чанд ака? Мотор 2.5, 4 электропакет. Коробка механик, кондиционер дора, люк ҳам дора бародаро. Пробегш хеле зажигани киштагия. Ин ҳуҷҷатҳо чанд хелган ака? Ҳуҷҷат надора? Мошин вагония, ҳуҷҷат надора бародароли. Чанд ташка яка? 120 ҳазор. Бо савдо мешава? 120 таш мега, бо савдо мешава. Рақамҳои телефон чандан ака? Рақамҳои телефонтон чандан? 919 чанд? 84 30 00. Занг занед, бо савдо мешава бародаро. Opel Caravan соли баромадаш 95 сол, сӯзишворӣ газ бензин. Коробка механик, пробегаш дута электропакет. Дора? Люкш кор мека боша? Кор мекас бародаро. Ҳуҷҷатҳо чанд хеган? Надора? Мошин транзити ҳуҷҷат надора оли. Мотор газш бародаро. Акай нархи чандай? 30 ҳазорш мега. Бо савдо мешава? Рақамҳои телефон чанда? Ё бача, рақамҳои телефон ту чанданд? Чанд? 93 863 43 843 93 843 25 27 25 27. Бародаро занг занед, бо савдо мешава. Opel Caravan соли баромадаш 2001 сол. 2001 гуфти яка? 2001 сол. Сӯзишворӣ газ бензин. Мотор 1.6. Коробка механик. Кондиционер кор мекунад ака? Кондиционер дора бародаро, кор мекунад. Электропакет додона. Дар рӯшан кнопка доштааст. Ҳуҷҷатҳо чанд хайган? Ҳуҷҷатҳо тамом шуда. Тамом шудаган ҳуҷҷатҳо. Ҳуҷҷатҳош тамом шудаги дӯстон бародаро. Чанд таш мега ака? Нархиш чандай? Нархиш чандай? Ҷои шидаш 45 ҳазор. Диги савдо намешавад, ҷои шидаш ҳам хоҳад. Рақамҳои телефон чандан? Рақамҳои телефон чандан? 901 07 07 34 44 34 44. Бародаро занг занед. Мошинча 2001 сола.